ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. 11 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Сангвор бинои шуъбаи маорифи ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. гузориш дар ин хусус. 11 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Сангвор бинои шуъбаи маорифи ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. тибқи лоиҳа бинои шуъбаи маориф аз 3 ошёна ва таҳхона иборат буда дар доираи омодагӣ ба истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии ҳукумати мамлакат бо харҷи 5 миллион сомонӣ бунёд гардидааст. корҳои сохтмонӣ соли 2019 бо гузоштани санги асос аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз шуда, бино дар муҳлати муайяншуда бо тарҳи муосир ва риояи унсурҳои миллии шаҳрсозӣ сохта шудааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ 30 нафар сокини маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин гардида буданд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки бинои нави шуъбаи маорифи ноҳияи Сангвор 10 ҳуҷраи корӣ ва 44 ҷойи нишаст дошта, ҳуҷраҳо бо мизу курсӣ ва дигар ашёи зарурӣ муҷаҳҳаз гардидааст. шуъбаи маорифи ноҳияи Сангвор дар як бинои кӯҳнаи фарсуда қарор дошт. айни ҳол бошад дар ноҳия бо дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон бинои 3 ошёна қомат афрохта аст, ки бо 10 ҳуҷраи корӣ, кабинети мудири шуъбаи маориф, қабулгоҳ, ошхона ва бо таҷҳизотҳои замонавӣ омода карда шудааст. айни ҳол бошад шумораи духтарони деҳаҳои дурдаст бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, ки квотаи президентӣ ба он духтарон дода шудааст, айни ҳол дар донишгоҳу донишкадаҳо таҳсили илм карда истоданд. аз дастгириҳои пешвои муаззами миллат бениҳоят кормандони соҳаи маорифи ноҳияи Сангвор хурсанд ҳастанд ва миннатдории хешро баён намуда баҳри ободии ин диёр камари ҳиммат мебандем. маҷлисгоҳ дар ошонаи сеюми бино сохта шуда 100 ҷой нишаст дорад. толор бо лавозимоти зарурӣ аз ҷумла курсиҳои нав ҷиҳозонида шудааст. мин баъд имкон аст, ки конфронсу мулоқот ва дигар чорабиниҳои маърифативу фарҳангӣ дар ин толор гузаронида шаванд. пеш аз ҳама миннатдории хешро ба ҷаноби олӣ ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои чунин як бинои хуштарҳу замонавӣ ба талаботи замон ҷавобгӯ мерасонам аз номи худ, аз номи кулли маорифчиёни ноҳия, ки ба чунин шароитҳои замонавӣ, ба отоқҳои корӣ, ба технологияҳои нави замонавӣ моро имрӯз дастгирӣ намуда миннатдории хешро мерасонам. ҳамчунин дар ошонаи сеюми бинои маъмурӣ меҳмонхонаи хурд дар 3 ҳуҷра таъсис дода шудааст. бино ҳамчунин дорои китобхона, бойгонӣ, ошхона ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасону шабакаи мустақили гармидиҳӣ мебошад. атрофи шуъбаи бинои маорифи ноҳияи Сангвор чароғон ва сарсабзу хурам гардонида шуда ба маркази ноҳия зебоии хос зам мекунад. дар бинои шуъбаи маориф тамоми таҷҳизотҳои корӣ аз компютер ва дигар ҷиё пурра таъмин гардидааст. дар қитъаи замини бино биноҳои ёрирасон ҳам пешбинӣ гардидааст. дар қитъаи муассисаи таълимӣ пурра ба панҷара маҳкам карда шудааст ва гирди атроф покиза кабудизоркунӣ ва гулу гулзор карда пурра таъмин гардидааст. бо бунёд ва мавриди истифода қарор додани бинои шуъбаи маориф дар ноҳияи Сангвор барои кормандону мутахассисони соҳа шароити арзандаи корӣ фароҳам оварда шуд. акнун аҳли маорифи ин ноҳияи баландкӯҳ имкон доранд, ки фаъолиятро беҳтар ба роҳ монда барои рушди соҳаи маориф баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот ва таълиму тарбияи хонандагон саҳми муносиб гузоранд. қариб 50% кормандони шуъбаи маорифи ноҳияи Сангворро занон ташкил медиҳанд. соли равон 22 нафар тибқи квотаи президентӣ ба донишгоҳу донишкадаҳои кишвар дохил шуданд, ки 11 нафарашон духтарон мебошанд. дар маҷмӯъ давоми солҳои охир 200 нафар духтарони ноҳия тибқи квотаи президентӣ ба муассисаҳои олии таълимӣ дохил шудаанд. даврони соҳибистиқлолӣ барои мардуми ноҳияи Сангвор давраи саъю кӯшиш, талош баҳри ободии ватан аст.
با تشبث اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ناحیه سنگوار یکچند انشاءات‌های مدنی و معیشی به استفاده داده شده است. ما زنان ناحیه سنگوار دستور هدایت‌های پیشوای معظم ملت را سرمشق کار خود دانسته بهر آبادی وطن عزیزمان تاجیکستان سهم خود را می‌گذاریم. جواباً به غمخوری‌های پیشوای ملت ما زنان ناحیه سنگوار فرزندان خود را در روحیه وطن دوستی خویشتن شناسی تربیت می‌نماییم. استقلالت به ما امکانیت داد که طبق کوتاه پرزیدنتی به دانشگاه و دانشکده‌های عالی کشورمان داخل شدند. امروز در مقامات اجرایی حکومت دولتی کار و فعالیت نماییم. از این رو منتداری به پایان خود را به پیشوای معظم ملت بیان می‌نمایم. این همه غمخوری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم جناب عالی می باشد که برای ما جوان دختران اینقدر غمخوری های بی‌نظیر کرده است. یعنی که طریق کوتای پرزیدنتی تمام دختران دهات می توانند داخل شده و امروز ها در مؤسسه آمده کار و فعالیت نمایند. من طبق کوتای پرزیدنتی سال 2004 در دانشگاه دولتی زبانهای خارجی به نام ساتی ملغزاده داخل گردید. سال 2009 دانشگاه را ختم نمودم. امروز با دستگیری های پیوسته جناب عالی ما زنان را دستگیری می نماید که توانستم دیرکتوری مرکز تحصیلات علاقگی شده کار فعالیت نمایم. ҳоло дар ноҳияи сангвор 58 муассисаи таълимӣ бо фарогирии 5176 нафар хонанда фаъолият дорад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон пас аз шиносоӣ бо иншооти нав ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода ба кормандони соҳаи маориф ҷиҳати боз ҳам баланд бардоштани сифати таҳсил, истифодаи васеъи технологияҳои муосир, ҷалби хонандагон ба омӯзиши фанҳои табиатшиносию дақиқ ва аз худ кардани забонҳои хориҷӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. 11 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи сандгвор маркази савдо ва меҳмонхонаи сайёҳро ки дар доираи корҳои созандагию ободонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд шудааст мавриди истифода қарор доданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. 11 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи сангвор маркази савдо ва меҳмонхонаи сайёҳро ки дар доираи корҳои созандагию ободонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд шудааст мавриди истифода қарор доданд. бинои меҳмонхона ва маркази савдо аз 4 ошёна ва таҳхона иборат буда бо тарҳи муосири меъморӣ сохта шудааст. имрӯз хурсандии моро ҳадду канор нест, зеро бо иштироки пешвои муаззами миллат иншооти бунёдкардаамон мавриди истифода қарор дода шуд. дар ин бино зиёда аз 10 нафар сокинони маҳаллӣ ба ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. тасмим гирифтем чунин иқдомро дар оянда низ давом дода баҳри ободу пешрафта гардондани ватани азизамон хизмат намоем. пас аз мавриди истифода қарор гирифтани иншоот 12 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. ман хушҳол ҳастам ки дар ин мағоза ман бо ҳайси хазиначӣ дар ин ҷо кор ва фаъолият мекунам ва бо маоши хуб таъмин мегардам. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки аз рӯи лоиҳа дар ошонаи якуми бинои навбунёд мағозаи хӯрокворӣ ва дар ошонаи дуюм мағозаи масолаи сохтмонӣ ва ҷиҳози рӯзгор ҷойгир аст. дар маркази хизматрасонӣ пардохт тавассути технологияи муосир сурат мегирад. ошонаи сеюму чоруми бино пурра барои меҳмонхона пешбинӣ шудааст. дар ошонаи сеюми бино қабулгоҳи сайёҳон, ҳуҷраҳои хоб ва толори гузарондани семинару машварат ҷойгир аст. ошонаи чорум пурра аз ҳуҷраҳои хоб иборат мебошад. дар маҷмӯъ дар меҳмонхонаи сайёҳ ки аз ҷониби соҳибкор Осим Сафаров сохта шудааст 10 ҳуҷра бо 20 ҷойи хоб мавҷуд аст. аснои шиносоӣ бо шароиту имкониятҳои меҳмонхона президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба услуби кори меъморон ва сифати корҳои сохтмонию шароити фароҳамгардида баҳои баланд дода сохтмони чунин иншоотро дар шароити имрӯза муҳим арзёбӣ карданд, зеро шумораи сайёҳон ба кишвари мо сол то сол зиёд мегардад. дар ҳудуди ноҳия 6 меҳмонхона фаъолият дошта ва имрӯз меҳмонхонаи ҳафтум ба истифода дода шудааст. меҳмонхонаи ба истифода дода шуда дар як вақт қариб 20 нафарро ба қабул карда метавонад. ҳамасола сайёҳони хориҷӣ аз ҳудуди ноҳия қариб 400-500 нафар ба дигар шаҳри ноҳияҳои ҷумҳурӣ сафар мекунанд ва меҳмони ноҳияи мо мешаванд. мо меҳмонхонаҳое ки дар маркази ноҳия
وجود دارند در یک وقت قریب تا 60 نفر مهمان را قبول کرده میتوانند. ناحیه سنگوار اصلا ناحیه کشاورزی بوده، همچون مرکزهای تماشاباب ناحیه همچون سیاحی استفاده برده میشوند. زیاده از صدها آبهای تشنه‌شکن و شفابخش در حدود ناحیه وجود دارد که سیاحان همه ساله به مرکز ناحیه برای دیدن منظره‌های زیبای ناحیه تشریف می‌آورند. ба роҳбари давлат иттилоъ доданд ки дар оянда аз рӯи лоиҳа дар ошёнаи панҷуми бино барои истироҳату фароғати сайёҳону меҳмонон нишастгоҳи тобистона сохта мешавад ки аз он тамоми манзараҳои зебои ноҳияи сангвор намудор мегардад ва ин омил барои ҷалби бештари сайёҳон мусоидат мекунад. масоҳати умумии бино 820 метри мураббаъро ташкил медиҳад. атрофи он ба таври замонавӣ оро ёфта, суҳбаткадаҳо бо гулҳои ороишӣ ҳусни биноро боз ҳам зеботар гардонидааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур 50 нафар бинокор ба кор ҷалб гардида бо маоши хуб таъмин буданд. насби чароғакҳои замонавии равшандиҳанда ба намои берунаи иншоот шабона ҳусни тоза зам мекунад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суҳбат таъкид карданд ки тавассути ноҳияи сангвор ҳамасола сайёҳони зиёд гузашта ба вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон мераванд. аз ин рӯ бунёд кардани чунин меҳмонхона бо маркази савдо бо шароити имкониятҳои муосир хеле муҳим мебошад. имрӯз ки ноҳияи мо рӯз то рӯз ободу зебо гашта истодааст, он биноҳои замонавӣ ки дар маркази ноҳия сохта ба истифода дода шудаанд, ҳамеша ки ба ин ҷо меҳмонони бурунмарзӣ ва аз ҷумла сайёҳон ки ташриф меоранд диққати онҳоро ҷалб месозанд ва бо ин табиати зебо ва боду ҳавои форам онҳоро ба худ ҷалб месозад ва аз дидан ва аз тамошои ин манзараҳои сайёҳии ноҳияи мо онҳо мафтуну шайдо мегарданд. дар саҳни бинои баландошона дар баробари дигар имкониятҳои истироҳативу фароғатӣ таваққуфгоҳ барои дучархаҳо гузошта шудааст ки барои сайёҳону меҳмонон пешбинӣ шудааст. ҳангоми суҳбат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъулини соҳаро ба истифодаи пурсамари имкониятҳои сайёҳӣ тавассути бунёди чунин иншооти замонавӣ ҳидоят намуданд. иншоот дар заминаи дастгирии давлатии бахши хусусӣ ва рушди соҳибкорию сайёҳӣ бунёд гардидааст. ҳамин тавр бо бунёд шудани меҳмонхонаи сайёҳ шумораи меҳмонхонаҳо дар ноҳияи сангвор ба 7 адад расид. 11 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маркази ноҳияи сангвор бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ нишони давлатӣ ва муҷассамаи шоҳ исмоили сомониро мавриди истифода қарор доданд. ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. 11 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маркази ноҳияи сангвор бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ нишони давлатӣ ва муҷассамаи шоҳ исмоили сомониро мавриди истифода қарор доданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нахуст бо нишони арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ дар пояи нишони давлатӣ гулчанбар гузоштанд. нишони давлатӣ дар маркази ноҳия дар муддати қариб 1 сол бо санъати баланди меъморӣ ва истифодаи сангҳои ороишӣ бунёд шуда баландии пояи он 25 метрро ташкил медиҳад. лозим ба таъкид аст ки нишони давлатӣ дар ин гӯшаи дурдасти кишвар низ бо мақсади ҳифз ва арҷ гузоштан ба муқаддасоту асолати миллӣ бунёд шудааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳамин мавзеъ аз рӯи муҷассамаи бунёдгузори давлати бузурги сомониён шоҳ исмоили сомонӣ парда бардоштанд. муҷассама аз ҷониби ҳайкалтарош алиҷон бобошарифов бо санъати баланд сохта шудааст. баландии муҷассамаи шоҳ исмоили сомонӣ дар ноҳияи сангвор зиёда аз 5 метр буда
در عموم با ته‌کرسی به 9 متر میرسد. در دو پهلوی مجسمه تندیس دو شیر همچون رمز جسارت و توانمندی ملت تاجیک گذاشته شده است. مساحت عمومی گلگشت نشان دولتی و مجسمه شاه اسماعیل سامانی 47 صدیق زمین را در بر گرفته، کارهای ساختمانی از طرف بیناکاران تشکیلات جمعیتی عافیت بخش با صفت بلند به انجام رسانیده شده است. بنیاد فواره، نصب نشستگاه‌ها و مساحت 2000 متر مربع سبزکاری شده از جمله کارهای دیگر آبادانی در این موضع می باشد. با بنیاد انشاءات مذکور برای ساکنان و مهمانان ناحیه سنگوار باز یک موضع خوبی استراحت و فراغت مهیا گردید. من بعد ساکنان سرفراز و زحمت پیشه سنگوار چون دیگر گوشه های تاجیکستان صاحب استقلال در فضای صلح و ثبات سرتاسری با شکرگزاری از پایداری وحدت ملی چاره‌بینی های مهم سیاسی، جشن های ملی و دولتی و عمومی را در این میدان تجلیل میکنند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن افتتاح انشاءات مذکور با مسئولان جهت وسعت بخشیدن کارهای ساختمانی در دیگر انشاءات جشنی و با این راه فراهم آوردن شرایط باز هم بهتری کار و زندگی به اهالی و سهم گذاشتن در رشد بخش و ساحه‌های اقتصاد ملی دستور و مصلحت‌ها دادند. 11 سентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳраки дарбанди ноҳияи нуробод бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28-ро мавриди истифода қарор доданд, ки барои 1280 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. 11 сентябр сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи нуробод оғоз гардид. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нахуст дар шаҳраки дарбанди ноҳияи нуробод бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28-ро мавриди истифода қарор доданд, ки барои 1280 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. дар маҷмӯъ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 дорои 33 синфхонаву ҳуҷраҳои корӣ мебошад. акнун хонандагон метавонанд ки масофаи дарозеро тай накарда дар чунин бинои хуштару бо ҳаво ки хеле диррабор аст ва таълиму тарбия фаро гирифта шаванд. пеш хонандагон 3 километрро тай карда ба муассисаи рақами 14 ҳамин шаҳрак мерафтанд. айни ҳол метавонанд ки дар ҳамин муассиса таҳсил намоянд ки ҳама шароитҳо муҳайё мебошад. дар ҷавоб ба чунин ғамхориҳо эътимоди сарвари хиратманду маорифпарварамон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мо омӯзгорон вазифа дорем ки насли наврасу ҷавонро дар рӯҳияи баланди илмомӯзӣ худшиносӣ ва меҳнатдӯстӣ тарбия намоем то ки онҳо номбардори миллат бошанд. мо албатта шукрона аз он мекунем ки чунин як сарвари ғамхору маҳбубе дорем ки рӯзторӯз бо меҳнату талошҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллатамон эмомалии раҳмон тоҷикистони ҷоноҷони мо рӯз то рӯз шукуфта истодааст. муассисаи таълимии рақами 28-и ноҳияи нуробод аз тарафи фармоишгар муассисаи давлатии минтақаи зериобашандаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун ва пудратчӣ муҳайё бо сифати баланд дар вақташ аз масолиҳаи сохтмонии ватаниамон истифода бурда ва бо як сифати баланд ба иттимом расониданд. дар синфхонаҳои фаннии химия, физика, технологияи иттилоотӣ ва ҳуҷраи инкишофи кӯдак мутобиқ ба талаботи замони ҳозира барои омӯзиш имконият фароҳам оварда шудааст. инчунин муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 дорои маҷлисгоҳ бо 190 ҷойи нишаст, китобхона, ҳуҷраи хониш ва толори варзишӣ мебошад. мо дар чунин муассисаи хубу замонавӣ таҳсил намуда дар оянда барои ватану миллатамон хуб содиқона хизмат менамоем. мо хонандагон аз он шудем ки чунин муассисаи наву замонавӣ барои мо ба истифода дода шудааст. мо хонандагон миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем. ман дар даври минтақавии озмуни фурӯсубдонаҳо иштирок намуда сазовор ҷои намоён гаштам ва кӯшиш мекунам ки дар чунин бинои наву замонавӣ хубтар таҳсил намоям. ضمن شناسایی با شرایط تعلیم سرور دولت محترم امامعلی رحمان توجه آموزگاران و خوانندگان را به استفاده ثمره بخش از امکانیت فراهم شده آموزش علم‌های دقیق، زبان‌های خارجی و رسیدن به قدر دستاوردهای استقلال دولتی جلب نمودند.
سرور دولت محترم امامعلی رحمان تاکید داشتند که بنیاد بیناهای نو وارد نمودن تکنولوژی معاصر برای آموزش و دیگر تدبیرهای حکومت کشور به تامین امروز و فردای با سعادت نسل نورس روانه کرده شده است. از این لحاظ تعلیم گیرندگان را ضرور است که خوانند، علم آموزند، صاحب کسب و زباندان و وارث شایسته گذشتگان نکنام و امروزیان باشند. با شکرگزاری از فضای صاحب استقلالی کشور و دستگیری‌های همیشگی پیشوای معظم ملت، امروزها در ناحیه نورآباد یک زمره انشاءات‌های تعییناتی گوناگون از قبیل مؤسسه‌های تعلیمی ساخته و استفاده داده شده است. ما آموزگاران خوشبخت و خوشنود از آنیم که چنین مؤسسه‌های تعلیمی مجهز با تکنیک و تکنولوژی ساخته و استفاده داده شده است و ما آموزگاران کوشش می‌کنیم جواباً به این غمخوری‌ها شاگردان خود را در روحیه خودشناسی و وطن‌دوستی تربیت نموده آنها را در آزمون‌های سطح بلند راهنما سازیم. باعث افتخار است که مزد معاش ما آموزگاران بلند برداشته شده است و ما کوشش می‌کنیم که در جواب به این همه غمخوری‌ها و باوری‌های پیشوای معظم ملت همه مهارت و دانش خود را صرف نماییم تا شاگردان خود را در آزمون‌های سطح بلند راهنما سازیم. ساختمان بینای مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 28 سال 2019 آغاز گردیده در اساس لایحه مطابق با طلبات زمان معاصر به انجام رسانیده شده است. با مقصد تامین نمودن گرمی در مؤسسه دکخانه و قبرهای آبی گرم نصب کرده شده است. اینچنین برای ترغیب ورزش و طرز حیات سالم در صحن مؤسسه 2 میدانچه ورزشی بنیاد گردیده است. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با شرایط فراهم شده آموزشی بهای بلند داده آموزگاران را جهت استفاده ثمره بخش از امکانیت‌های موجوده، تعلیم و تربیت درست خوانندگان، بلند برداشتن معنویات جامعه، ترغیب اهمیت استقلال و خویشتن‌شناسی و به وای رسانیدن کادرهای لیاقتمند وظیفه‌دار نمودند. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинӯи шӯъбаи минтақавии мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳраки дарбанди ноҳияи нурободро мавриди истифода қарор доданд. 11 сентябр сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи нуробод идома ёфт. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои шӯъбаи минтақавии мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳраки дарбанди ноҳияи нурободро мавриди истифода қарор доданд. ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои шӯъбаи мазкур бо назардошти тамоми шароити корӣ ва маишӣ бунёд шудааст. имконоту шароити бунёдгардида барои кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳраки дарбанди ноҳияи нуробод барои фаъолияти корӣ, зиндагӣ, машқу тамрин ва обутоби бадан инчунин сайқал додани донишҳои худ хосу мусоид буда намунаи возеҳи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пешвои миллат ба кормандони милитсия ва хосатан ба мардум аст. зеро маҳаки асосии фаъолияти кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ин зиндагии осуда ва аҳлонаи мардум дар фазои комили суботу оромӣ зери фазои истиқлоли давлатии меҳан аст. сипосу миннатдории худ ва тамоми кормандони мақомоти корҳои дохилиро ба сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баён менамоям ки маҳз бо дастгирӣ و توجه شخصیشون شرط و شرایط امکانات کاری فعالیت و زیست زندگانی کارمندان ساختار قدرتی مملکت با طرز چشمرس بالا رفته است. افتتاح بنای مذکور نیز ادامه غمخواری شخصی سرور دولت نسبت به ساحه بوده. اکنون در منطقه رشت کارمندان ریاست مبارزه با ضد جنایت‌های متشکل وزارت کارهای داخلی با شرط و شرایط و امکانات‌های معاصری کاری فعالیت فرا گرفته شدند. ضمن افتتاح بنای مذکور президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо шароити фароҳам гардида шиносоӣ пайдо намуда таъкид намуданд ки фаъолияти босамари мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ҷомеа ҳаётан муҳим буда муваффақияти кормандони соҳаи мазкур ба кордонӣ донишҳои мукаммали зарурӣ аз ҷумла сиёсӣ оперативӣ ва фарҳанги баланди муносибат бо мардум вобастагии амиқ дорад.
در پرتو سیاست سازنده و دورندشانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان امروز بینای نوی شعبه منطقه‌ای مبارزه بر ضد جنایت‌های متشکل در گروه ناحیه‌های رشت به استفاده داده شد. این غمخوری‌های پیشوای ملت ما کارمندان میلیتسا را وادار می‌سازد که مسئولیت خود را در ولایت قانون بیشتر و خوبتر گردانیم. حکومت کشور در سالهای استقلال دولتی برای تامین شرایط فعالیت خوب و نتیجه بخش کارمندان میلیسیای تاجیک کارهای زیاد با ثمر را انجام داده است و برای آرامی و تامین ولایت قانون و آسودگی شهروندان سیاست مذکور همواره زیر توجه پرزیدنت کشور قرار دارد. باید ذکر کرد که در سال جاری این اولین انشاءات ساحه نیست. این همه توجه و دستگیری‌های پیشوای ملت به خاطر فعالیت با ثمر کارمندان مقامات حفظ حقوق است که با مقصد تامین حقوق شهروندان و مهمانان و ولایت قانون راه اندازی می شود. 11 سентябр сафари кори президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи нуробод идома ёфт. сарвари давлат бинои мактаби ронандагии муассисаи давлатии мададгори мудофиаи вазорати мудофиаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. сарвари давлат бинои мактаби ронандагии муассисаи давлатии мададгори мудофиаи вазорати мудофиаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ба президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки иншооти номбурда дар масоҳати 0,63 гектар бунёд ёфтааст. корҳои сохтмонӣ соли 2020 оғоз ёфта буд ва фармоишгори иншоот муассисаи давлатии минтақаи зериобшавандаи нерӯгоҳи обии Роғун мебошад. бино аз 3 ошёна ва таҳхона иборат буда дорои ҳуҷраҳои гуногуни таълими низомӣ ва ғайринизомӣ, маҷлисгоҳ, ошхона, синфхона ва ҳуҷраи машқи тирпаронӣ бо истифода аз технологияи муосири лазерӣ мебошад. самти асосии фаъолияти мактаби мазкур ин омода намудани ронандагон ва ошпазон барои қувваҳои мусаллаҳ равона буда раванди таълим аз рӯи нақшаи ҳарбикунонидашуда сурат мегирад. ҳамчунин дар муассиса ҷиҳати омода намудани ронандагон дар дараҷаҳои гуногун аҳолии минтақаи рашт низ мувофиқи хоҳиши худ метавонанд ҷалб шаванд. раванди таълим бо истифода аз нақлиёти сабукрав, боркаш, дастгоҳи махсуси бо компютер муҷаҳҳаз ва аёниятҳои дигар сурат мегирад. дар партаи дастури ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон вобаста ба вусъати корҳои созандагию ободонӣ муассисаи давлатии минтақаи зеробшавандаи нерӯгоҳи барқии Роғун сохтмони иншооти барзимадоштаи худро дар муҳлати муқаррар ва ҷавобгӯ ба талабот ба итмом расонд. маҳз сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат аст ки дар саросари кишвар иншооти таъиноти гуногун ва аз ҷумла чунин мактабҳои замонавӣ сохта ба истифода дода мешаванд. дар чунин фазои орому озод ва рӯ ба тараққӣ дошта мо шукрона аз ватани пешвои худ ва истиқлолияти давлати худ мекунем. дар маҷмӯъ дар раванди омӯзиш дар мактаби мазкур нақлиёти дигар низ аз қабили мототсикл, квадроцикл ва нақлиёти обӣ истифода мешавад. мактаби автомобилии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиа барои омода намудани ронандагон метавонад хоҳишмандони минтақаи раштро ба таҳсил фаро бигирад. дар бинои мазкур ҳамчунин кумитаи ноҳиявии ташкилоти мададгори мудофиаи ноҳияи Нуробод ҷойгир аст. фаъолияти ташкилоти мазкур ба кор бо ҷавонон аз ҷумла ба гузарондани дарсҳои кушод дар муассисаҳои таълимӣ, омодагии дифоии ҳарбӣ, сафороӣ, ба қисмҳо ҷудо кардани яроқи оташфишон, тирпаронӣ, мусобиқаҳои варзишӣ, техникӣ ва омӯзиши техникаи бехатарӣ равона гардидааст. дар муассиса мувофиқи талаботи раванди таълим то 15 нафар корманд ҷалб мешаванд. барои мо боиси хушнудӣ ва сарфарозии зиёд аст ки имрӯз бинои хуштарҳу замонавии мактаби автомобилии ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи рашт аз ҷониби пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо тамоми шароитҳои зарурии корию фаъолият дар ин ниҳод мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ва албатта ин тӯҳфаи арзандааст барои мо ҳайати кормандон дар рӯзҳои таҷлили ҷашни истиқлоли давлатӣ. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид намуданд ки омӯзгорон дар раванди таълим серталаб бошанд. ифтитоҳи иншооти мазкур ки барои ҷомеа зарур дониста мешавад тӯҳфаи арзанда ба истиқболи истиқлоли давлатӣ мебошад.
11 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Дарбанди ноҳияи Нуробод хати оби нӯшокии Шолидара Дарбандро ба истифода доданд. 11 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Дарбанди ноҳияи Нуробод хати оби нӯшокии Шолидара Дарбандро ба истифода доданд. сарбанди асосии оби сарди поку мусаффо ки аз Пиряхо сарчашма мегирад дар мавзеи Шолидара воқеъ аст ва аз маркази ноҳияи Нуробод дар масофаи 14 километру 420 метр дур мебошад. аз ин масофа то ба шаҳраки Дарбанд оби нӯшокӣ бо қубури қутраш 273 мм тариқи худҷорӣ оварда шудааст. он ба обанбори марказӣ ки ғунҷоишаш ба 4000 метри мукааб баробар аст ворид мегардад. тавассути обанбор 3500 нафар аҳолии шаҳраки Дарбанд ва дигар иншооти ҳаётан муҳим бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин мегардад. албатта мо солиёни дароз дар инҷа зиндагӣ мекунем, об ҳамавақт набуд. шукронаи истиқлолияти об ҳозир ба муносибати ҷашни истиқлол об ба ҳар як хонадон таъмин шуда дар ҳар як хона об вуҷуд дорад. ташаккури зиёд мегӯем ки ҷаноби олӣ қадар ғамхорӣ қадар меҳнат барои халқи Нуробод карданд ки ай раҳи дур ба мо оварданд. обои Пиряхо оби тозаи ҳамин ошомиданӣ аст. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи сентябри соли 2018 оғоз гардида дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд анҷом ёфт. барои саривақт ва дар муҳлати пешбинӣ гардида анҷом додани корҳои сохтмонӣ 30 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардида буд. ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки бо сабаби афзоиши шумораи аҳолӣ дар шаҳраки Дарбанд талабот ба оби тозаи ошомиданӣ зиёд ва аз ин ҳисоб маҳдудият ҷорӣ гардида буд. акнун бо мавриди истифода қарор гирифтани хати оби нӯшокии Шолидара Дарбанд сокинони шаҳрак шабонарӯзӣ бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин шуданд. бо ташаббуси ҷаноби олӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар шаҳраки мо яъне ки оби Шолидара Дарбанд ифтитоҳ гардид. оби ошомиданӣ буд не ки ба соатҳои муайян мардум таъмин буданд, яъне ки пурра таъмин набуданд, дар муҳлатҳои муайян об оварда расонданд ва мушкилоти мардум ба оби нӯшокӣ ҳал гардид. иқдоми мазкур дар асоси дастуру супоришҳои ҳамешагии президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагии аҳолии ноҳия ва деҳоти дурдасти кишвар амалӣ гардид. сарвари давлат масъулони соҳаро вазифадор намуданд ки корҳои фаҳмондадиҳиро вобаста ба фарҳанги волои истифодаи об дар байни сокинон тақвият бахшанд. таъмини оби тозаи ошомиданӣ ва ҳалли мушкилоти дар ин самт ҷой дошта идомаи татбиқи ташаббусҳои шоистаи роҳбарияти олии давлат буда он марҳила ба марҳила амалӣ карда мешавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳи ин шабакаи оби ошомиданиро ғамхории навбатии ҳукумати кишвар арзёбӣ намуданд. 11 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Дарбанди ноҳияи Нуробод марҳилаи дуюми боғи фарҳангию фароғатиро мавриди истифода қарор доданд. 11 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Дарбанди ноҳияи Нуробод марҳилаи дуюми боғи фарҳангию фароғатиро мавриди истифода қарор доданд. боғи мазкур дар масоҳати умумии 12.6 гектар аз ҷониби муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зери обшавандаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун бо тарҳи муосир бунёд шуда яке аз маконҳои асосии сайру гашти сокинону меҳмонони ноҳия ва минтақа ба ҳисоб меравад. ин қадар пешравӣ, ин қадар ободонӣ дар ҳамаи ноҳияҳо дида мешавад, алал хусус дар ноҳияи Нурободи мо. бо унвону модарони ноҳияи Нуробод миннатдоргии худамонро ба ҷаноби олӣ мерасонем ки имрӯз ин қадар боғи фарҳангию фароғатии зебо ба ҷавонону наврасони мо кушода кардааст ки онҳо аз ин боғи зебову ба ҳаво омада хушбахтона сайру гашт мекунанд. орзу доштем ки ҳамин хел боғи фарҳангию фароғатӣ ба мо муяссар гардад ки рӯзонаву шабона келинову набераҳоро гирифта ба ин боғи фароғатӣ омада сайру гашт намоем. ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки корҳои сохтмонӣ дар боғи фарҳангию фароғатӣ
از ماه اپریل سال 2022 آغاز یافته در مهلت معین گردیده و با صفت بلند به انجام رسید. هنگام بنیاد انشاءات بیش از 50 نفر ساکن محلی با کار دائمی و موسمی جلب گردیدند. مبلغ خرج شده 32 میلیون و 190 هزار سومانی را تشکیل می‌دهد. با مورد استفاده قرار گرفتن مرحله دوم انشاءات فرهنگی که به حسن ناحیه زیبایی دیگر ضم کرده است، علاوه‌اً 15 نفر با کار تامین گردید. تشریف نوبتی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان به ناحیه نورآباد که در روزهای تجلیل از جشن عمومی 33 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان راست می آید. ما مردم ناحیه نورآباد بخصوص جوانان ناحیه را خیلی روح بلند نموده است، زیرا هر یک سفر پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان دیگرگونی های کلی را به عمل می آورد. ما جوانان دوران صاحب استقلالی کشور که پیروان پیشوای معظم ملت هستیم، در همه سمت‌ها علل خصوص تعلیم و تربیت، فعالیت مهنتی و گلگلشکوفایی دیار سهم ارزنده خود را می‌گذاریم. در حدود باغ نو امفی‌تئاتر با 250 جای نشست، چایخانه برای 40 جای، قهوه‌خانه، 5 اتراکسیون برای دلخوشی کودکان، 8 ایوانچه سایه‌افکن، 2 میدانچه خرد ورزشی برای بازی‌های فوتبال و تنیس، 2 میدانچه بازی نورسان، هیکلچه‌های حیوانات و صحبتکده‌ها ساخته شده است. با مقصد زیبا و نظرربا گرداندن باغ فرهنگی و فراغتی، درآمدگاه و راهروهای آن سفالک‌پوش گردیده در باغ گل‌های رنگارنگ صدبرگ، موسمی و درختان نادر آرایشی و همیشه سبز شناخته شده است. مؤسسه دولتی مدیریت منطقه زیربشونده نیروی برقی آبی روغون جهت اجرای دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان از سال 2022 آغاز کارهای ساختمانی مرحله دی باغ فرهنگی فراغتی شهرک دربند ناحیه نورآباد را آغاز نمود. در این دوره کارهای ساختمانی از قبیل درآمدگاه اساسی، بنیاد امفی‌تئاتر، چایخانه ملی، قهوه‌خانه و نصب 5 عدد اتراکسیون‌های خرد و کلان، میدانچه‌های بازی برای کودکان، میدانچه‌های ورزشی برای فوتبال و تنیس کلان اجرا گردیدند. 1970 بیخ درختان نادر سایه افکن، اینچنین نزدیک 12,000 بیخ گل‌های صدبرگ شناخته شدند. موافق نقشه اساسی در حدود باغ، فواره و دیگر تجهیزات دلخوشی نصب گردیده است که ساکنان و مهمانان ناحیه نورآباد در این مکان می توانند به طور شبانه روزی استراحت و فراغت نمایند. سرور دولت به صفت کارهای انجام یافته بهای بلند داده، جهت باز هم آباد و زیبا گرداندن این مکان دلفریب فراغتی به مسئولان سپارش‌های سودمند دادند. پس از افتتاح مرحله دوم باغ فرهنگی و فراغتی شهرک دربند ناحیه نورآباد، در همین جا پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با 34 نفر یتیم از جمله 10 نفر یتیم کل و باقی مانده نیم یتیم و از عائله‌های نیازمند میباشند ملاقات نموده با آنها تحفه‌ها تقدیم کردند. تحفه‌های پرزیدنت کشور از بسته کتاب‌های درسی و بدیهی، عیانیت‌های خوانش، لباس و کمک پولی عبارت بود. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان ضمن صحبت صمیمی با یتیمان تاکید نمودند که هر یک نفر آنها تحت غمخواری بی‌واسطه دولت قرار دارد و برای تربیت و به کمال رسیدنشان حکومت جمهوری تاجیکستان تمام تدبیرها را عملی می‌نماید. از جوانان نورسان تنها خوانش اعلی، محبت به وطن و در زمینه دانش بلند به راه ماندن زندگی شایسته را طلب کردند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان همزمان ضمن صحبت صمیمی آنها را برای از خود کردن زبان‌های خارجی، علم و دانش‌های زمانوی، انتخاب درست کسب و در آینده به نفع دولت و ملت خدمت نمودن هدایت کردند. در دوره سفر کوری به ناحیه نورآباد، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان خانه‌های نو استقامتی را که برای عائله‌های از آفت طبیعی ضرر دیده بنیاد شده بود مورد بهره برداری قرار دادند. بناهای نو استقامتی در مدت قریب 2 ماه بنیاد شده با تمام اشیاء روزگار پرره تامین میباشند. پیشوای ملت با عائله‌های از آفت طبیعی ضرر دیده دهه یخک صحبت صمیمی انجام داده در وضعیت تنتنوی با 22 عائله
оила калиди хонаҳои истиқоматиро супориданд. ёдовар мешавем ки бо мақсади бунёди 22 хонаи истиқоматӣ барои аҳолӣ аз офати табиӣ зарардидаи деҳаи яхаки деҳоти ба номи Иззатулло Ҳалимов бо супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шафати шоҳроҳи мошингарди байналмилалии Нуробод Рашт 2 гектар қитъаи замин ҷудо гардида буд, то дар ин маҳалла манзилҳои истиқоматӣ ва дигар инфрасохтури зарурӣ бунёд карда шавад. Корҳои сохтмонӣ 15 июли соли равон оғоз гардида буд. Биноҳои истиқоматӣ дорои 4 ҳуҷра, ошхона, долон, роҳрав ва дигар шароитҳои зарурӣ мебошанд. 11 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Нуробод бо роҳбарон ва фаъолони ноҳия мулоқоти самимию созанда баргузор намуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози вохӯрӣ ҳамаи сокинони заҳматқарини ноҳияи Нурободро ба ифтихори ҷашни муқаддасу бузурги миллӣ 33-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният гуфтанд. Таъкид гардид ки мардуми водии Рашт аз ҷумла ноҳияи Нуробод бисёр заҳматдӯсту меҳмоннавоз мебошанд ва имрӯз натиҷаи азму иродаи қавӣ ва саю талоши онҳо ба хотири ободии ноҳия ва рушди устувори кишвар бар аъло мушоҳида мегардад. Дар ноҳияи Нуробод танҳо дар доираи нақшаи чорабиниҳои бунёдкориву ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёду аз навсозии 233 иншоот ба нақша гирифта шуда, то имрӯз корҳо дар 108 иншоот иҷро гардидааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд ки дар даврони соҳиби истиқлолӣ аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ барои рушди иҷтимоиву иқтисодии ноҳия беш аз 4 миллиард сомонӣ равона шудааст ки 1.5 миллиард сомонии он аз ҳисоби буҷети давлатӣ мебошад. То имрӯз 14 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи беш аз 400 миллион сомонӣ ба анҷом расида, татбиқи боз 8 лоиҳаи дигар идома дорад ки дар доираи онҳо қариб 1.4 миллиард сомонӣ аз худ карда шудааст. Лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ дар самти баланд бардоштани сифати таълим ва омӯзиши касбӣ, беҳтарсозии вазъи инфрасохтори барқрасонӣ, бунёду аз навсозии роҳҳои мошингард, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, рушди соҳаи кишоварзӣ ва дигар соҳаҳои афзалиятнок амалӣ гардида истодааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки илова ба ҳамаи тадбирҳо барои ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ, таъмин намудани рушди устувори ноҳия ва боз ҳам баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии сокинон, барномаи рушди иҷтимоиву иқтисодии ноҳияи Нуробод барои солҳои 2021-2025 амалӣ шуда истодааст ки 265 лоиҳаро ба маблағи 2.4 миллиард сомонӣ дар бар мегирад. То имрӯз 87 лоиҳа ба маблағи 40 миллион сомонӣ татбиқ гардидааст ки ҳамагӣ 33% лоиҳаҳои умумии барномаро ташкил медиҳад. Дар мулоқот бо роҳбарону фаъолони ноҳияи Нуробод пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин оид ба иқдомҳои созандаи ҳукумати кишвар, аз ҷумла татбиқи лоиҳаҳои калони бунёди роҳу пулҳо ки баъди бунёди онҳо рафтуомади мусофирон ва ҳамлу нақли мол барои ҳамаи ноҳияҳои водии Рашт хеле осону мусоид мешавад ва барои робита бо кишварҳои хориҷӣ имконияту шароити муосир муҳайё мегардад, андешаронӣ намуданд. Сарвари давлат ҳамчунин оид ба пешниҳоди қарзҳо аз ҷониби ташкилотҳои қарзии молиявӣ ба соҳибкорон, рушди соҳаҳои саноат, кишоварзӣ, маориф, тандурустӣ ва бо кор фаро гирифтани сокинони ноҳия суханронӣ намуда, ба масъулин барои дастрасии аҳолӣ ба хизматрасониҳои бонкӣ, беҳдошти сифати таълим ва хизматрасонии сазовори тиббӣ дастуру супоришҳо доданд. Дар робита ба вазъи ҷаҳони муосир ва мушкилоти вобаста ба тағйирёбии иқлим, болоравии нархи маҳсулоти хӯрокворӣ ва низоъҳои тиҷоративу сиёсӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳозиринро барои таъмин намудани бозори истеъмолии кишвар бо маҳсулоти худӣ ва дучанд заҳмат кашидан даъват намуданд. баъди суханронӣ як гурӯҳ намояндагони касбу кори гуногун суханронӣ карда суолу дархостҳо ва пешниҳодҳои судбахш ба миён гузоштанд ки мавриди таваҷҷӯҳ ва баррасии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор гирифт. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилооти ахбор. саломат бошед.